муҳаммад зокиров хонандаи мактаби президентӣ ғолиби озмуни аксии зебоии кишварам гардид. муҳаммади 13 сола ҳангоми сафари душанбе кӯҳҳои шаҳристонро акс гирифта буд ки диққати ҳакамони озмунро ба худ ҷалб кард. мақсади ӯ дар оянда муаррифӣ кардани тоҷикистон ба дигар кишварҳои ҷаҳон аст. ба ман аксгирӣ хело маъқул аст ва ман мехоҳам ки дар дигар шаҳрҳо сафар карда номи тоҷикистонро баланд badорам. озмуни вилояти акси зебоии кишварам аз ҷониби маҷаллаи раҳнамои тоҷикистон роҳандозӣ шудааст. ҷаннат умар ва директори ин маҷалла бо ҳамҷоягии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ин озмунро ташкил намуд. дар озмун беш аз 300 нафар иштирок доштанд. аз 300 адад аксҳо 3 нафар ғолиб муҳаммад зокиров, назокат ибрагимова, раҳмоналӣ холмуродов дониста шуданд. ба ҷуз ин аз ҷониби масъулин 15 акси беҳтарин муаррифӣ гардид ки як такони ҷиддӣ барои рушди сайёҳӣ будааст. мақсади асосии ташкили чунин озмун ин дар соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои миллӣ барои ҷалби бештари сайёҳон ба Тоҷикистон мебошад. бо эълон гардидани ин иқдом ман бисёр хушнуд гардидам ва ба худ мақсад гузоштам ки дар ҳамин сол озмуни акси зебоии кишварамро доир намоям ва мақсад аз гузарондани ин озмун дарёфти истеъдодҳои нав дар байни ҷавонон, дуюм муаррифӣ кардани ҷойҳои таъриху тамошобоб ба сайёҳон ва ҳамчунин рӯшанӣ андохтан ба ҷойҳои таърихӣ ва ҳамчунин тамошобоби ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. масъулин зикр намуданд ки расмҳои дар озмун ғолибомада дар маҷалла ҷой дода шуда ба фурудгоҳҳо, ташкилотҳои байналхалқӣ ва сафоратхонаҳои Тоҷикистон фиристода мешавад. барои ғолибон ба баробари тӯҳфаҳои хотиравӣ рохат барои семинари соҳибкор Саидмурод Давлатов ройгон дода шуд. Саидмурод Давлатов ҳамзамон муассиси озмуни мазкур мебошад. охири соли ҷорӣ дар нақша ҳаст ки китоберо бо ин расмҳо дар бораи мавзеъҳои таърихӣ нашр гардад. Саидмурод Давлатов мегӯяд бо баробари муаррифӣ кардани Тоҷикистон барои сайёҳон насли ҷавони тоҷик низ аз мавзеъҳои таърихии кишвар ва тарихи он маълумот пайдо бояд кунанд. ҳамон соли январ моҳи январ ба нав эълон кардан ки соли сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ҳамин нав эълон кардан моҳи январ кадом як доктор нок будан намедонам номашон ки ман телевизорро включид кардам ки гуфтаест додям ҳамина хотирам намебурад. гуфтанд ки дар Тоҷикистон зиёда 3000 ҷойи таърихӣ ҳаст. ман тоҷикам ягонташа намедонам, ҳамин дунам 10 таша медонам. кадомато медонед 3000 та ҷойи таърихи Тоҷикистон? чунки ки мо ҳеҷ киёб надодааст, ҳеҷ ки нагуфтааст мо ба ҳамихели ҳеҷ ки нагуфтааст. барои ҳамон мо ягон қисм гуфтан наметоем, фарзандои худамон наметонем гуфтан. вай аз куҷо меяри ин ватандорӣ пайдо мешавад, вай аз куҷо ин чиза вай кардан метавонад. ман орзу кардам ки ҳамин 3000 та ҷо ман худам лично мегардам. ҳозир ман дилам якта сериални филм обязательно смонсировать мекунам, худам мегардам ҳамин 3000 та ҷо ягонта таърихча меёбам хатим, ҳамин тамоми дунёга нишон медиҳам. аз моҳи июли соли ҷорӣ марҳилаи байналхалқии озмуни акси зебоии кишварам шурӯъ мегардад. шаҳрвандони Тоҷикистон ки дар гӯшаҳои дигари дунё иқомат доранд метавонанд бо як расми фиристодаи худ дар озмун иштирок карда ғолиб оянд. гузориши Гулҳаё Камолзода, Нуриддин Ҳакимов барои барномаи Иттилоотии Хабар.